бурҳонов юнус аббосович, тахаллусҳояш кури юнус ва саид юнуси сарафшанӣ. соли 1993 бо ҷурми пешбурди фаъолияти террористӣ аз ҷониби суди вилояти суғд ба муҳлати 5 сол маҳкум гардида, соли 1995 бо татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аз маҳбас озод шуд. саид юнуси сарафшанӣ ҳамзамон аз соли 2008 дар бахши иттиҳоди исломӣ ки рӯҳониёни шиаро омода месозад фаъолият менамояд. ӯ шахсан мазҳаби шиаро қабул карда ба тарҷума ва нашри китобҳои мазҳабию ифротӣ машғул мебошад ва сиёсати густариши ақидаҳои ин мазҳабро дар миёни аҳолии Тоҷикистон, Афғонистон, Осиёи марказӣ пеш мебарад. албатта амалҳои муҷироҷӯёнааш сари хасе таъсир надоранд, вале мардумро ин далел нороҳат намудааст ки ӯ бо интихоби лақаби Истарафшанӣ ба номи шаҳри бостонии Истарафшан иснод меорад.